салом дӯстон, хуш омадед ба канали Ишқи Нотамом. Дар видеои имрӯза ҳаёти ҳақиқии сарояндаи машҳури тоҷик Нозияи Кароматуллоҳро пешкаши шумо мегардонам. аз чӣ сабаб бошад ки будани шавҳарашро пинҳон мекунад? оё ӯ чанд фарзанд дорад ва фарзандони ӯ чӣ ном доранд ва ӯ дар соли 2021 ба чӣ корҳо машғул аст? то охир тамошо кунед, ҳамаашро хоҳед фаҳмид. ҳатман дар канали мо обуна шудан ва дар видео лайк гузоштанро фаромӯш насозед. пас аз тамошои видео фикру ақидаҳои худро дар комментария нависед ва бигӯед ки навори оянда ҳаёти кадом сарояндаи машҳурро пешкаши шумо гардонем. тамошои бо фароғат. Нозияи Кароматуллоҳ, сарояндаи машҳури тоҷик, духтари Овозхон Кароматуллоҳ Қурбонов 7 феврали соли 1988 дар шаҳри Душанбе таваллуд шудааст. Нозия дар оилаи одамони боистеъдод ба воя расидааст ва бародаре бо номи Муҳаммадрофеъ дорад, ки ӯ низ овозхони маъруф аст. амакҳо ва бобоҳои Нозия низ суруд месароиданд. соли 2005 Нозияи Кароматуллоҳ мактаби мусиқии ба номи Мират Ватоеви шаҳри Душанберо хатм карда ба консерваторияи Деҳлии Ҳиндустон барои курси дипломии академӣ дар вокал ва рақси классикӣ дохил шуд. соли 2010 Нозия консерваторияи Ҳиндустонро бо баҳои аъло ва дипломи сурх хатм кард ва худи ҳамон сол нахустин консерти алоҳидаро баргузор кард. соли 2007 вай ғолиби озмуни рақси классикии Катак дар Ҳиндустон гардид ва боз донишкадаи соҳибкорӣ ва хизматро бо ихтисоси муносибатҳои байналмилалӣ хатм кардааст. Нозия дар маъракаҳои арӯсӣ ҳунарнамоӣ намекунад, балки танҳо дар чорабиниҳои давлатӣ аз қабили консертҳо бахшида ба ҷашнҳои Наврӯзӣ, Соли навӣ ва ҷашни Истиқлолият ширкат меварзад. Нозия забони ҳиндиро хуб медонад ва сурудҳои зиёд бо забони ҳиндӣ сароидааст ва 4 албом баровардааст, ки мусиқиҳои дилнишин доранд. падари Нозия Кароматуллоҳ Қурбонов 17 октябри соли 1992 дар натиҷаи ҳамлаи роҳзанон дар давраи ҷанги шаҳрвандӣ дар ноҳияи Ёвон ҳангоми баргаштан аз тӯй шабона ба таври фоҷиаовар ҳалок шуд. худи ҳамин сол дар шаҳри Кӯлоб дар коллеҷи санъатӣ ба номи Кароматуллоҳ Қурбонов нимпайкараи падараш гузошта шуд, яъне нимпайкараи Кароматуллоҳ Қурбонов. Нозия соли 2014 ба шавҳар баромадааст. сабаби якчанд сол аз саҳна дур будаи Нозия ин шавҳар карданаш ва ба тарбияи фарзандонаш машғул шуданаш аст. лек пас аз ин қадар хомӯшӣ боз ба саҳна бо сурудҳои наваш баргашт. Нозия намехоҳад ки будани шавҳарашро мардум донанд ва аз ҳаёташ қиссае накардааст. лекинаш маълум аст, ки рӯзи 7 декабри ҳамон соли 2014 ӯ духтарчае таваллуд кардааст ва худи ҳозир дар соли 2021 соҳиби 3 фарзанд мебошад. якум фарзандаш духтарча бо номи Зулайхо, дуюм фарзандаш писарча номаш Абубакр ва сеюмин фарзандаш бошад духтарча номаш Зуҳал мебошад. Нозия мегӯяд, ки фарзандонашро бисёртар модараш нигоҳубин мекунад. аммо ин ҷо саволе ба миён меояд, ки чаро модараш нигоҳубин мекунад? ӯ шавҳар карда буд, пас аз чӣ сабаб бисёртар дар хонаи модараш аст? бисёр саволҳову фикрҳои гуногун аст. хубтараш интизор шавем, шояд рӯзе худи Нозия ҳамаи ҳақиқаташро бигӯяд. ман намехоҳам аз пеши худам хабарҳои дурӯғро пешкаши шумоён кунам. ҳоло бошад Нозия дар ансамбли эстрадаи ориёи Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун Овозхон кору фаъолият карда истодааст. ҳама суруду клипҳои Нозия тавассути YouTube канали шахсии худаш пешкаши мухлисонаш карда мешавад, ки дорои 136 000 обуначӣ аст ва дар саҳифаи инстаграмаш бошад 126 000 обуначӣ дорад. дӯстони азиз, инак навори имрӯзаи мо ҳам ба анҷом расид. боварӣ дорам як каме ҳам бошад маълумоте пешкаши шумо кардам. агар хатогие бошад узри зиёд. ҳатман дар канали мо обуна шудан ва дар видео лайк гузоштанро фаромӯш насозед.
خداحافظ دوستان، انتظار نوارهای نوی ما باشید.